ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дарюш гуфт ки роҳи чӣ гуна шикаст додани Ислам Махачевро медонад. ягона чизе ки маро ҳайрон кард ин идораи масофа буд. ман фикр кардам ки Чарлз Оливера дар муҳориба зидди ислам масофаро хуб идора карда метавонад, аммо ӯ ин корро накард. ӯ мехост ки ба Махачев фишор кунад, барои ҳамин ба пеш ҳаракат мекард ва аз ҳамин сабаб ӯ худро хуб ҳимоя карда наметавонист ва якчанд хатогиҳои калон кард. ҳатто дар вақти текдаунҳо ӯ чунин сахт текдаун гузаронидан мехост ки дар вақти ҳаракат рӯбарӯ иштибоҳ кард ва ислам ӯро ҷазо дод. идораи масофа ин калид барои шикаст додани чунин ҷангварон ба монанди Ислам Махачев аст, гуфтааст Дарюш. ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон дар вазни сабук аз ҳама рақиби хатарнок барои Ислам Махачев ин Бенил Дарюш шуда метавонад ки ҳатто мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес чунин мешуморад. ман мехоҳам ки Дарюш Чарлз Оливераро шикаст диҳад ва бо Ислам Махачев ҷанга, чунки Бенил сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. шумо танҳо назар кунед ки киҳоро ва чӣ гуна ӯ шикаст додааст. ман муҳорибаи ӯро зидди Ислам дидан мехоҳам ва ман фикр мекунам ки Ислам Бенилро шикаст медиҳад, аммо ин муҳорибаи вазнин мешавад. Дарюш ҷангвари оддӣ нест, ӯ маро ба ҳайрат овардааст. Бенил аз ҳама рақиби вазнинтарин дар карьераи Ислам мешавад ва маҳз барои ҳамин ман ин муҳорибаро сахт интизорам, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Бенил Дарюш ва Чарлз Оливера аллакай рӯзи 11 июн дар турнири UFC 289 баргузор мегардад ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии Ислам Махачев шуда метавонад. варзигари тоҷик ҷангори вазни 61 килограмми UFC Муин Ғафуров пеш аз дебюти худ дар беҳтарин ташкилоти ҷаҳон нақша ва ҳадафҳои худро гуфт. чӣ хеле ки мисол дар Нурло Алиев ҳама халқи тоҷик барое ки ба якчанин байти ки тоҷик дар UFC мешид, мо ҳама аз дил давай балечкӣ кардем вест Тоҷикистон чанд ҳазор чанд миллион нафаре ки бидем хостем ки балечкӣ нем якам тоҷик дар UFC шава. ҳамо хена якам тоҷик Нурло дуромад, лоиқ дуромад. ина иншоаллоҳ бо худованда насиб мо гардош ма бо мисол бо Муҳаммад ҳозир вест Тоҷикистон ма боварӣ дорум ки хирсандан ки уже тоҷико дар UFC дуромадагиан уже я ҳамчун просто балечкӣ намекунам, уже ҳама ждат дора ки мо бояд дар UFC ягон результати зур тием, ягон Тоҷикистона мақсад обрӯша чизоша боло бардорем, оне ки дар UFC ҷои аввал гирем. мо ҳама тоҷико уже мисол барои ҳавай балечкӣ мекунем ки тезтар як тоҷик соҳиби поиз шава. барои ҳавай ҳама вақт мо тоҷико якҷояему дастгирии ҳамдигар дем. ҳозир иншааллоҳи бояд ки дар номи худо моро хушрӯ гузаронем. ман фикр мекунам ки уже метавонам ба антивайто ҳама раванд машқшона бо сахттар кунанд ки уже карал омад. чӣ гуна ки дидем дӯстон, Муин мегӯяд ки мухлисони тоҷик мехостанд ки як тоҷик дар UFC баромад кунад. акнун мо аллакай 4 кас шудем ва акнун онҳо интизор мешаванд ки мо дар ин ташкилот натиҷа нишон диҳем ва албатта ки камарбанди UFC-ро ба Тоҷикистон биёрем. ҳамчунин Муин гуфт ки агар ин муҳориба хуб гузара, пас ҳамаи ҷангварони вазни 61 килограмм тамринҳои худро боз ҳам сахттар мекунанд, чунки онҳо мефаҳманд ки ман ба сари ҳар яктаи онҳо мерам. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров аллакай шаби 3 ба 4 июн дар турнири UFC Fight Night зидди варзигари амрикои Ҷон Кастанеда меҷангад. ҳамчунин дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов зидди Ҷейми Маларки муҳориба мегузаронад. имрӯз онҳо маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд. аз шаби 3 ба 4 июн боша худи турнир баргузор мегардад ва мо навор карда ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда метавонед.
ҳамчунин дӯстон дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа обуна шавен, чунки бисёри хабарҳое ки пеш аз турнир мешавад мо дар ҳамо ҷо нашр мекунем ва оиди пахши мустақим низ дар телеграм хабар медиҳем. ссилкаи телеграм канали паҳлавон теҷа дар описани видео. ситораи машҳури ирландӣ Конор Макгрегор ният дорад ки дар як сол 3 ё 4 муҳориба гузаронад. дар як сол як муҳориба барои ман кам аст. ман зиёдтар мехоҳам. ман дар як сол 3-4 муҳориба гузаронидан мехоҳам. агар ки ҳамаи кор аз рӯи нақша равад, як муҳориба ин хеле кам аст. вақтҳои охир ман дар як сол як муҳориба мегузарондам, аз сабабе ки бисёртар истироҳат мекардам ва баъд пои ман осеб гирифт ва ман маҷбур шудам ки муддати дароз аз муҳорибаҳо дур шавам. акнун ман фаъол будан мехоҳам, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки Макгрегор аз соли 2021 ба октагон баромадагӣ нест. дар охирон муҳорибаи худ зидди Дастин Порье бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрда буд ва ҳамон шаб осеби вазнин гирифт ки тӯли чанд муддат худро барқарор кард. акнун ӯ бояд ки зидди Майкл Чендлер муҳориба гузаронад. кай ва дар куҷо ҳозирашда маълум нест. дӯстон, шумо ба бозгашти Конор Макгрегор боварӣ дорен ё не? метавонем фикротона дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.